ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш.tg. дӯстони азиз, дар имзо навор 12 хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем. дӯстон, квартираҳои фурӯшӣ аз шаҳри Душанбе. дӯстон, агар ба кадоми шумо квартираи кредит дар кор бошад, яъне ки қарз, яъне коробка, номерашон дар комментария закрепит карда метавонед ки дар ҳамин рақамошон занг зад бештар маълумоти квартираи кредита гиред. шумо дӯстон, агар ҳамин хел квартираҳои фурӯшӣ дошта бошед ки замин, мошин, хона барои реклама кардан, дар номери имо васап партоед, мо дар видеои оянда реклама мекунем. навора то охираш тамошо кунед, лайкоту намонед ва видеонавори моро подписа кунед. чӣ хонае ки ба шумо далакора дар комментария нависед пешкаштон мекунем. курси имрӯза бошад 1000 баробар аст ба 153 сомонӣ. аз шумо хоҳиш мекунем ки агар имконият дошта бошед, видеонавори моро дар имо васаптон подписа кунед. мо бошад навора сар мекунем, то охираш тамошо кунед. рафтем. якм хонаи фурӯшӣ. якм хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ дар деҳаи Каҷ, Камар. Амихел маълумот аст. заминаш 33 сотиқ замин дорад ки 3 дар хона кардагӣ тайёр ки якта калидор, веран, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, аловхона, анҷомхона, оғул ҳамаш ҳаст. бо временка ҳам ҷои аловхонаву яъне ки хона амихел бо семиблок тайёр карда аст, коробка аст. дӯстон, дарахтони мевадиҳанда, чойлуби ангур, яъне ки ҷои беҳтарина об свет дорад, гирдаш маҳкам. хона сиради ремонт бо ҳамаи шароитҳои зиндагиш омода аст ва як кама санг амихел чизоам дорад. фурӯхта мешавад онахи 230 000 сомонӣ ки боз арзон ва муомилаи хубам дорад. ҷои беҳтарин аст, яъне ки хонаи муносиб, яъне ки барои зиндагӣ кардан барои як чанд оила, ҷои нағзаки заминаш калон аст. рақамошон дар поини видео аст. агар бар кадоми шумо лозим бошад 230 000 сомонӣ боз муомила мекунанд. дар ҳамин рақамошон метавонед ки занг зада бештар маълумоти пурраша аз соҳиби ҳамин хона гиред. марҳамат. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Данғара дар деҳаи Шаҳбур. заминаш 8 сотиқ замин дорад ки 2 дар хона кардагӣ тайёр ки якта калидор, ошхона, ҳоҷатхона, кухни, яъне ки банияшам дар даруни ҳамин хона ҳаст. об свет дорад, мега соҳибшон, яъне ки дар инҷа обуш ҳаст, мега соҳибуш дар наздикииш. фурӯхта мешавад бо нархи 55 000 сомонӣ ки боз муомила мекунем, мега соҳибшон, яъне ки арзони хоки сиёҳ, яъне ки хона проекти нав аст, яъне ки ҳамаш тайёрай, нархуш арзонакай. вариантҳои алишиам дорад дӯстон ва мисол сумкатиам бо арзон мекунанд 55 000 сомона боз муомилаам дорад. рақамошон дар поини видео аст. ватсап имо дорад, метавонед ки дигар маълумотша аз ҳамин ака гиред. марҳамат. квартираи фурӯшии навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Сино лаби роҳда қарор дорад. хона сехонага аст ки дар 14 ошона қарор дорад. 50 квадрати метр об свет дорад. ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термис, кондитсионер, ремонти беҳтарини замонави кардагӣ. дар ин дом яъне ки лифт аст, поёни шуда, яъне ки мағоза ҳам дорад. дӯстон, ҷои нағза мега соҳибшон лаби роҳи карона хада ки доми навастройка уже омода аст. одамо уже зиндагӣ кардасан дар 14 ошонаш қарор дорад ки сехонага квартира. нархаш 270 000 сомонӣ ки боз арзон ва муомилаи хубам мекунем, мега соҳибшон. ба кадоми шумо агар лозим бошад, рақамошон ҳаст, метавонед занг зада бештар маълумоти пурраша аз соҳиби ҳамин квартира гирен. лайкоту намонед ва видеонавори моро то охираш тамошо кунед. замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ дар наздикии Оли Свет гуфтагӣ аст. Оли Свет амихел маълумот аст, райони Ленский да. дигар маълумотша мегирен. заминаш 6 сотиқ замин дорад ки фундаментош рехтагӣ аст, ки фундаментош 10 ба 11 мега рехтагӣ. хай бо маълумотҳои бештар бохташон, мега обуш ҳаст, бе ягон камбудии замини назди ҳавлигӣ ҳаст. дӯстон, ки метавонем хона кунем. нархаш 60 000 сомонӣ боз арзон ва муомилаи хубам мекунем, мега фақат одамони харидор да светам да инҷа, яъне ки ҳаста одамо зиндагӣ кардесиян, шумо ба дили худтон яъне ки хона карда мегирем. рақамошон дар поини видео аст. метавонед занг зада бештар маълумоти пурраша аз соҳиби ҳамин замин гирен. марҳамат, занг занед. квартираи фурӯшии навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Ёвон доми 60 аст ки Леснайда гуфтагӣ аст. амихел маълумот, яъне ки райони Ёвон да. хай дӯстоне ки аз Ёвон амихел квартира пурсида буданд. сехонага квартира аст. дар якум ошона қарор дорад. 60 квадрати метр
обсве дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термиз, кондитсионер, мебел ва заминча ҷои беҳтарина мегӯяд соҳибшон дар якум ошонаи замин ҳамаш қоидавӣ дорад, заминчаам дорад. ҳар бо дигар маълумотша мегӯянд ки замин документ дорад надорад, иша аз худашон мепурсем. дӯстони азиз фурӯхта мешавад бо нархи 299 000 сомонӣ ки боз арзон мекунем мега ва муомилаи хон дорем. сехонага квартирае ки 60 квадрат дар якум ошона. квартира мега тозаи озуда мега бе ягон камбудӣ, ҷои зиндагӣ беҳтаринае. марҳамат дӯстоне ки агар интихоб карда бошанд, маъқул карда бошанд, занг зада бештар маълумотша аз соҳибиян квартира гирем. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. дӯстон қарор дорад дар шаҳри душанбе дар рӯпарӯи мошинбозор мегӯяд соҳибшон, яъне ки рӯпарӯи мошинбозор ҳамин хона қарор дорад. бештар маълумот аз худашон. заминаш 6 сотиқ замин дорад ки ду дар хонаи временка кардагӣ аст ки барои зиндагӣ кардан мешавад. отделни ошхона, ҳоҷатхона, яъне ки отделни барои временка барои зиндагӣ дорад. нархаш 199 000 сомоние ки боз савдо мекунем мега муомилаи хуб дорад. дар инҷа об дорад, вариантҳои алишам ҳаста мега ягон мошини арзонтар боша мега тикани болоиш сумам мешавад, кадоме ки агар сумкати мехарад бо арзонам мекунем мега. мошини средни боша мега нимша пул нимша мошина мехел вариантам дорад. марҳамат дӯстони азиз, дар 6 замин метавонем ки дигар маълумотша гирем. хонашам тайёрае. марҳамат занг занед. квартираи фурӯшӣ аст. дӯстон қарор дорад дар шаҳри душанбе дар райони шомасо рӯпарӯи милана мода гуфтагӣ, яъне ки ҷои милана мода рӯпарӯи ҳамин дом қарор дорад. доми нава як хонага квартира аст ки дар 12 ошона қарор дорад. 37 квадрати метре, обсве дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термиз, кондитсионер, мебел ва лифтам дорад. кор мегӯяд ҷои беҳтарина мега соҳибшон, ҷои сентра, яъне ки дар поюнуш мағоза, супермаркет, чизҳои лозимӣ дар ҳамин наздики квартира ҳаста. дӯстоне ки ҳам хали квартираҳои соз писанд, яъне ки савреминитар, ҳамин хел чизҳо, агар ки 12 ошона агар ба шумо мувофиқ бошад, метавонед ки дар ҳамин рақамҳошон занг зада дигар маълумотша гиред. нархаш 270 000 сомония бо савдо ҳам мешавад. дӯстон шумо агар ҳамин хали квартираҳои фурӯшӣ дошта бошед, ки хонаи замин ки замини холӣ, мошин, магазин, мағоза, чизе ки барои дукон, барои реклама бошад, дар номерои имо васап роя кунед. мо дар видеои оянда рекламаш мемонем. замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. дӯстон замин қарор дорад дар ноҳияи шаҳри туз, яъне ки назди птитса ферма гуфтагӣ аст, наздики озер, яъне ки назди птитса ферма, наздики озер гуфтагӣ соҳибшон. заминаш 13 сотиқ замин дорад ки боғ дорад, яъне ки чанд намуд дарахтони мевадиҳандае ки уже ҳосил метиҳанд ва як тайга хонаи временкам дора мега соҳибшон. дар сурат хонаша нагирифта, яъне ки хона дора мега временка барои хай хоҳен зиндагӣ кардан мешидае мега. дар инҷа обсведш аст, ҷои нағза мега, кадоме ки медонад хай бо дигар маълумотша мегирад. 13 сотиқ замин, нархаш 115 000 сомония ки арзон ва муомила мекунем мега. гирдашуда уже фундаментош рехтагия хоҳен маҳкам мекунад мегирем. рақамҳошон дар поёни видео аста, метавонем бештар маълумотша аз соҳибияни заминфурӯш худтон гирем. марҳамат. квартираи фурӯшии навбатӣ аст. дӯстон қарор дорад дар шаҳри душанбе дар райони шомасуд назди мағозаи голубои экран, назди маркази савдои пайкар 300 метр дуртар, яъне ки маҳаллаи заъфар мешавад, якум ошонае. як хонага квартира аст. дӯстон дар якум ошона қарор дорад. 40 квадрати метре ки дарунуш калон аст. обсве дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термиз, кондитсионер, мебел, ванна, холодильник, стиральни машина, ҳамаи шароитҳои зиндагиш аст. не ки нагуфтиянд ки ҳама ҳамчира қаддишон метия наметия, не ки ҳамин чизҳо ҳаста мега соҳибшон. дар суратам маълумае. дӯстони азиз, нархаш 250 000 сомония ки боз арзон ва муомила мешавад. хона беҳтарин ремонти, яъне ки нав кардагӣ ҳастае. 250 000 сомон бо савдо ҳам мекунем мега. биен квартира аз пеш бинен, баъд савдо мекунем мега назди голубои экран. марҳамат занг занед, бештар маълумотша аз соҳибияни квартира худтон гирем. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. дӯстони азиз, қарор дорад дар ноҳияи шаҳри нав дар маҳаллаи турсун зода гуфтага кӯчаи камоли хуҷандӣ, ҳамин хел маълумот аст, пеши фабрика. заминаш 6 сотиқ замин дорад ки 5 ҳуҷра хона, яъне ки 5 дар хона кардагӣ тайёра ки якта калидор, веран, навес, об, свет, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, канализатсия, дегдонхона, аловхонамаш
дилни ҳастад. дарахтони мевадиҳанда амдора дӯстони азиз ва яъне ки рӯи ҳавлишам яъне ки битон кадаги мустаҳкам чойлаби ангур яъне ки хона бо ҳамаи шароитҳои зиндагиш мега тайёр ва омода е. Обсвет бе ягон проблема. нархаш 250 000 сомоне ки боз арзон ва муомилаи хубам мекунем мега соҳибшон ремонти хонара мега нав кадагасе барқ об мега доимиясе ва дар рӯи ҳавлиам качалка мега ҳастае. рақамҳошон дар поёни видео аст дӯстони азиз. агар ба кадоми шумо лозим боша агар интихоб карда бошед нами хонара метавонед ки занг зада биравем хонара фақат мега хона мега дар амҷа савдо меша ба телефон савдо намеша уфтагиаи соҳибшон яъне ки бием бинем мега баъд савдо мекунем мега марҳама. квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри бохтар дар 14 микрорайон. як хонага квартира ҳастае ки неки духонагаш кадагиам дӯстони азиз дар 9 ошона қарор дорад 44 квадрати метра. об свет ҳастае обош неки мега баъд насос катия неки намедонам чӣ хел дӯстони азиз. об свет ҳастае ошхона ҳоҷатхона мега балкон ам дорад ва лифт ам дорад мега лифтиш мега чипкати коб яъне ки чип метиҳан чи метиҳан ҳамон халикани доступкати медарем. хона ҷои нағздаи лаби роҳи калонда наздикии вағза ва наздикии бозор мешавад дӯстони азиз. ремонти беҳтарин кадагӣ ҳастае дар 9 ошона фурӯхта мешавад бо нархи 153 000 сомонӣ ки савдо ҳам мекунем мега соҳибшон. ва кадоми шумо агар лозим бошад дар ҳамин рақамҳошон метавонед занг занед дигар маълумот чагирен. фақат одамони харидор бошад мега ягон варианти алишӣ нагуфтиянд то қасом камтар агар муомила мекунем мега бисёри бад не ҳамин нашод обша камтар дӯстони азиз мода соз фаҳмодаги нест насос кати мега намедонам чӣ хел боша. агар ки ба шумо лозим бошад рақамҳошо намондагӣ метавонед дигар маълумот чагирен дӯстони азиз. ин буд хонаҳои фурӯши мо. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.